ҳамиҷа ҳамин бародар савола дар личкам нависонда дар история ҷавобиш диҳем. Дар оҷа хай голосш кардаму серавно дар история як бори дига ҷавоб диҳем. Кадом нафарое ки аз шаҳрҳои Россия Тоҷикистон рафтанин, мақсад чӣ саволе ки дорен оиди рафтану мисол границаҳо оиди чизо ҳамин блогерҳо напурсен. аз шахсҳои масъуле ки ҳар рӯз меран граница меран мебиёян ҳаваё пурсен. И блогерҳо ку бисёрш ку барои ними контентҳои худшона пеш бурдан ҳарчи гуфтан мегиранд. ман ба худо дурӯғгӯӣ қариб 10 таша қапидагиам ки дурӯғара гуфтесай ҳарчи пеш худш мега граници фалон ҷо маҳкам фалон ҷо ҳуй и хели ҳарчи мега напурсен. ними лиш биятш ман намедонам ами саволо ки граница маҳкамаи ҳуяй ман намедонам бародар. ман дар худи питерам граница дар ким ки ҷояй шахсҳои масъули нами мошиное ки граница меран мебиён айна мино пурсен зан занен дар рақамошо ина ман оз номурша дар рӯи экран мемунам.